ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ салом расонед. роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта хабар баромад ки якум рақами рейтинги вазни миёна Насруддин Имавов дар муҳорибаи унвонӣ байни Дрикус Дюплеси ва Ҳамзат Чимаев ҷангвари эҳтиётӣ мешавад ва агар ки рафту Ҳамзат ё ин ки Дюплеси ба муҳориба баромада натавонанд, ба ҷои онҳо Насруддин мебарояд. баъди баромадани ин хабар чемпион Дрикус Дюплеси чунин суханҳо навишт: шояд ман зидди Насруддин меҷангум, навиштааст Дюплеси. ҳамин гуна дӯстон, чемпион гуфтанӣ аст ки Ҳамзат Чимаев аз муҳориба даст мекашад ва ба ҷои ӯ Насруддин мебарояд. барои чӣ чемпион ин суханҳоро навишт? барои он ки бисёри муҳорибаҳои Чимаев қатъ шудааст. 3 маротиба зидди Леон Эдвардс, 1 маротиба зидди Павло Коста, 1 маротиба зидди Нед Диас. Ҳамзат вазни даркориро карда натавониста буд ва 1 маротибаи дигар зидди Роберт Уитакер. аз ҳамин сабаб чемпион фикр мекунад ки шояд ки боз Ҳамзат аз муҳориба даст мекашад. лекин дӯстон, умедвор мешавем ки ин кор рух намедиҳад ва мо шумо муҳорибаи Чимаев зидди Дюплесиро мебинем, ки рӯзи 16 август дар турнири UFC 319 ба нақша гирифта шудааст. рӯзи 29 июн вақте ки турнири UFC 317 оғоз мегардад, расман Ислам Махачев аз чемпионии вазни сабук нест мешавад, чунки ғолиби муҳорибаи Топурия ва Оливейра чемпиони нави вазни сабук мешавад ва биёед мебинем ки Махачев дар вақти чемпион буданаш чӣ дастовардҳо ва рекордҳоро ба даст овардааст. Махачев карьераи худро дар вазни сабук дар қуллаи баландӣ ба анҷом мерасонад ва ҳамчун чемпион ин вазнро тарк мекунад. ӯ дар вазни сабук UFC рекорд дар ғалабаҳои унвонӣ мондааст, 5 ғалаба дар муҳорибаҳои унвонӣ дар вазни сабук, рекорд дар ҳимояи камарбанди вазни сабуки UFC, 4 ҳимояи камарбанд. то Ислам Махачев ягон ҷангвари вазни сабук ин корро кардагӣ набуд, ҳатто Нурмагомедов. дар ҷои дуюм аз рӯи ғалабаҳои пайдарҳам дар таърихи UFC, 15 ғалабаи пайдарҳам. ана бо ҳамин гуна рекордҳо ва дастовардҳо Ислам Махачев вазни сабукро тарк мекунад ва ба вазни нимёна барои муҳорибаи унвонӣ зидди Ҷек Дела Маддалена мебарояд. чемпиони пешинаи вазни сабук UFC Чарлз Оливейра оиди муҳориба зидди Илия Топурия барои камарбанди вазни сабук фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Дубронксро гӯш мекунем. мо тайёрем 46 рӯз ва камарбанд ба маконе бармегардад ки аз он ҷо набояд ки мерафт. бояд бо таваҷҷӯҳ бошем, худро ба даст гирем ва кори даркориро кунем. рости гап, ман оиди чӣ кор кардани рақибон фикр намекунам. ман дастаи беҳтарин дорам ки онҳо ҳаматарафа Топурияро меомӯзанд, то ин ки мо донем ки чӣ гуна ӯро шикаст диҳем. ҳозир мо нақшаи муҳорибаро маслиҳат карда истодаем, лекин корҳое ки ӯ мекунад худи ман низ карда метавонам. ман медонам ки ӯ рақиби ҷиддӣ аст, лекин ман ҳамчунин медонам ки дардастони ман чӣ гуна қувва аст ва кикбоксинги ман чӣ гуна аст. ман зидди ӯ ҳама корҳои аз дастам меомадагиро 100% мекунам. ман ваъда додагиам ки бояд ин ваъдаи худро иҷро кунам. ман барои ин камарбанд мерам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ байни Чарлз Оливейра ва Илия Топурия аллакай рӯзи 29 июн дар турнири UFC 317 баргузор мегардад ва дар карди асосии ин турнир ана ҳамин муҳорибаҳо низ баргузор мегарданд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.